айни замон раванди марҳалаи асосии ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонои марказиҳои дохилшавӣ ва муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касби донишгоҳ дар соли 2020 ҷараён дорад. Қайд кардан ба маврид аст, ки вобаста ба шумораи хатмкунандагони ҳар як шаҳру ноҳияҳои ва шумораи хатмкунандагони шаҳру ноҳияҳои ба ҳам наздик, яъне ҳамсоя, шумораи нуқтаҳои ба қайдгирии доимӣ ва сайёр муқаррар карда шуданд. Тавре ки маълум аст, довталабони дорои таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне синфи 11 ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ солҳои пешин маъмулан аз рӯи ихтисосҳои муқаррарӣ 2 маротиба тавассути Маркази олии тестӣ имтиҳон месупориданд ва ин имтиҳонҳо 2 қисм ки буданд. Қисми якум А имтиҳони умумӣ ном дошт ва қисми дуюм бошад Б имтиҳони ихтисос. мувофиқи тарҳи нави маҷмӯи фанҳои имтиҳонӣ барои чунин довталабон шурӯъ аз соли ҷорӣ танҳо як қисм пешбинӣ гардидааст, он ҳам қисми А имтиҳон дар заминаи таҳсилоти умумӣ ном гирифтааст. Ба ин қисм агар мо таркиби онро назар афканем, аз қисми Аи солҳои пешин ки имтиҳони умумӣ ном дошт субтести забони тоҷикӣ ва аз қисми Б вобаста ба гурӯҳи ихтисосҳо ҳамон се субтести дар қисми Б-и солҳои пешинаи имтиҳони ихтисос ҷой дошта ворид карда шуд. Яъне довталабони дорои таҳсилоти миёнаи умумӣ, синфи 11 ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ шурӯъ аз соли ҷорӣ танҳо як қисми имтиҳонро месупоранд ва ин қисм иборат аз 4 субтест аст. дар мавриди субтестҳои онҳо довталабон метавонанд аз маводу матбаъҳои таҳия кардаи марказ ки дар шакли чопӣ низ нашр карда шуданд ва инчунин гунои электронии онҳо дар симони марказ ҷой дода шудааст, шинос шуда маълумот мегиранд. мувофиқи тартиби муқаррар гардида ҳамасола мо аз нав ба қайдгирӣ дорем ва барои довталабоне ки дар марҳалаи асосии ба қайдгирӣ номнавис карда мешаванд 2 марҳалаи аз нав ба қайдгирӣ пешбинӣ гардидааст. ҳадаф аз ба роҳ мондани аз нав ба қайдгирӣ ин ворид кардани тағйироту иловаҳо ба интихобҳои аввалияи довталабоне аст, ки хоҳиши чунин корро доранд. шахсоне ки марҳалаи иловагӣ ба қайдгирӣ ё аз нав ба қайдгириро мегузаранд, имтиҳонҳоро дар шаҳри Душанбе месупоранд. мутаассифона баъзе аз он нафароне ки дар мавриди имтиҳони тестӣ фикри андешаро баён менамояд ва ин фикри андешаҳо ки манфиам ҳастанд, бояд ҳаминро мо шарҳу тавзеҳ диҳем, ки имтиҳон бояд аз раванди таълим фарқ кунад. яъне мо бояд худи имтиҳонро чӣ тестӣ бошад, чӣ шифоҳӣ, чӣ хаттӣ, чӣ дигару дигар бо раванди таълим омехта накунем. дилхоҳ имтиҳон як нав андозагирӣ аст, яъне андозагирии дониш.